салом, шарҳи имрӯзаи нишастҳои матбуотиро ман Ҷонибек Давронов манзуратон месозам. Дар нишасти иттифоқи Тоҷик-Матлубот, муовини роҳбари ин ниҳод Хуршед Раҳмонилизода дар мавриди захираи дусолаи маҳсулоти ғизоӣ изҳори назар карда гуфт, ки иттифоқ барои ин масъала чораҷӯӣ мекунад, аммо бояд ба назар гирифт, ки барои ин маблағи калон ва сарфхонаи бузург лозим аст. Масалан, қисмати зиёди сабзавоту меваҷотро наметавон ба ин муддат захира кард, илова кард номбурда. Ӯ зикр кард, ки худи сокинон бояд ин иқдомро дастгирӣ кунанд, зеро Тоҷик-Матлубот наметавонад ҳамаи маблағро танҳо барои захира сарф кунад. Маҳмадсаид Шоҳиён директори муассисаи давлатии Тоҷикфилм бошад, зимни нишасти хабарии ниҳодаш дар масъалаи филми бадеӣ дар талоши ҳақиқат, ки чандест дар шабакаҳои иҷтимоӣ сару садоҳои зиёдеро ба бор овардааст, изҳори назар карда, сабаби буридани баъзе аз қисматҳо ва кӯтоҳ кардани филм дар талоши ҳақиқатро шарҳ дод. Ӯ гуфт, ки ҳеҷ гуна сензура вуҷуд надорад. Сензура ин ҳунар, ақл ва истеъдод аст. Филм то 2 соат мерасид ва аз сӯи шӯрои бадеии Тоҷикфилм баъзе аз саҳнаҳои он ихтисор карда шуд. Афзуд ӯ, Кумитаи забон ва ислоҳоти назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, бо мақсади назорат ва муайян намудани мутобиқати забони давлатӣ, эълону рекламаи 456 адад ангораҳои соҳибкорон, ташкилот ва муассисаҳои реклама истеҳсолкунандаро дар ҳамкорӣ бо муассисаи давлатии рекламаи берунӣ ва ороиши шаҳри Душанбе мавриди омӯзиш ва баррасӣ қарор додааст. Соли 2023 аз ҷониби судяҳои ҷумҳуриявӣ вобаста ба риоя нагардидани талаботи қонунии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон 35 парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ баррасӣ шуда, ба шахсони ҳуқуқвайронкунанда ҷарима ба андозаи 30684 сомонӣ таъин гардид, ки аз ин маблағ 26630 сомонӣ ба фоидаи давлат рӯёнида шудааст. Шумо ҳамчунин метавонед аз сомонаи расмии рӯзномаи мо Ҷавонон ТГ ва саҳифаҳои фейсбукиву ютубии он хабарҳои дигарро пайгирӣ кунед. Муваффақу пирӯз бошед.